салом дӯстон, мавзӯи тӯпи тиллоӣ ҳамоно дар сархати расонаҳои варзишӣ боқӣ мемонад ва мо низ суҳбат дар ин бораро идома медиҳем. собиқ ҳамлагари дастаҳои Манчестер Сити ва Барселона Серхио Агуэро изҳор намуд, ки амалкарди Реал Мадрид дар маросими ҷоизасупории тӯпи тиллоӣ баёнгари муносибати ҳавобаландонаи онҳо аст, ки гӯё футбол танҳо барои онҳо вуҷуд дошта бошад. ёдовар мешавем, ки пеш аз ҷоизасупорӣ маълум гашта буд, ки Реал Мадрид ягон намояндагони худро ба маросими ҷоизасупорӣ ба Фаронса равон намекунад. ин амалкарди роҳбарияти даста танқидҳои зиёдро ба бор овард. Масалан, Агуэро мегӯяд, ки футбол барои ҳама аст, на танҳо барои Реал. ин изҳорот ҳамчун интиқод бар зидди мадридчиён пазируфта шуд, ки бо ғурури хосашон маъруфанд. имрӯз ба суханони дигар ситораҳо ва легендаҳои футболие менигарем, ки ҳозир нашудани намояндагони дастаи шоҳонаро ба маросим танқид кардаанд. ҳатман тугмачаи обунашуданро зер карда моро то охир ҳамроҳ бошед. дӯстон, шоми имрӯз пешсафи ҷадвали премер-лига Манчестер Сити дар сафар бо Борнмут рақобат хоҳад кард. Гвардиола имсол ҳам ҷомро ба осорхонаи шаҳриҳо бурдан мехоҳад, вале ғалабаи сафарӣ ба онҳо осон даст нахоҳад дод. таъқибкунандаи Манчестер Сити дар ҷадвал дастаи Ливерпул ҳам бозии худро имрӯз доир мекунад ва Брайтонро меҳмондорӣ хоҳад кард. ана шумо бошад метавонед фаворитони худро дар ин бозиҳои имрӯза бо 1x интихоб кунед. онҷо сабти ном осон ва додугирифти маблағ дар кӯтоҳтарин муҳлат бо ҳама восита имконпазир аст. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад дар аввалин пардохт бо промокоди ташфут то 8000 сомонӣ бонус ҳам пешниҳод мешавад. силкаи бозиҳо дар описания ва комментарияи якум. ба ҳама муваффақият. Агуэро ягона нафаре нест, ки дастаи Реал Мадридро танқид кардааст. бисёр ситораҳои футболӣ ва ҳатто собиқ бозингарони дастаи шоҳона муносибати Реалро кори хато донистанд. масалан, Хавьер Тебас, президенти Ла Лига Реалро барои қурбонӣ пиндоштан танқид карда қайд кард, ки клуб бояд муносибати шоҳона дошта бошад, на ин ки худро ғолиби асосӣ ҳисобад. собиқ ҳамлагари Реал Мадрид Гарет Бейл борҳо бо мухлисон муноқиша дошт ва агенти ӯ қайд кард, ки мухлисони Реал ва ҳатто баъзе аз роҳбарияти ин даста аз бузингарони худ миннатдор намешаванд. ё ин ки Карим Бензема пас аз баромадан аз рӯйхати номзадҳо барои тӯпи тиллоӣ ишора кард, ки Реал Мадрид бояд муносибати дипломатона мекард, то ин ки бадбинӣ нисбати бошгоҳ зиёд нашавад. Терри Анри бошад гуфт, ки Реал на ҳамеша ба саҳми футболбозонаш қадр мекунад. бояд даста ҳавобаландӣ намекард ва ба маросим новобаста ба натиҷаҳо ҳузур меовард, чунки дар номинатсияи беҳтарин бошгоҳи сол маҳз ба Реал Мадрид ҷойи аввалро доданд. Златан Ибрагимович инчунин муносибати фахрии Реалро интиқод карда таъкид намуд, ки онҳо гӯё мехоҳанд, ки футбол танҳо барои Реал нигаронида шавад, вале ин хел нест. бояд меҳнати дигарон низ қадр карда шавад ва ба маросими даъватшуда намояндаи ҳузур мешуд. ин андешаҳо оиди Реал Мадрид ёдрас мекунанд, ки муҳимияти дастгирии рӯҳияи дигарон бояд дар мадди аввал бошад, на фахр ва дастовардҳои шахсӣ. агар холисона баҳо диҳед, шумо ба маросим наомадани Реал Мадрид ва намояндагони ин дастаро чӣ хел баҳо медиҳед? оё Перес хулосаи дуруст баровард? ҳатман дар ин бобат фикратонро дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. то боздид дӯстон.